Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. бародаро зиндаву сарбуланду хонобод бошед. хоб ҳозир ма дар хуҷанди бостонӣ. хуҷанд аҷаб шаҳри зебоай, аҷаб мардумаш мардуми меҳмоннавозай. бисёр амҷада тамошо карда гаштастем. хоб асосан омадани ма ба хуҷани бостонӣ барои хотири ду ҷавон, яке Шӯҳрат, яке Абдуразоқ. Вай барои чӣ ма вая Абдуразоқ меномам ки разоқ анлоҳай, разоқ ризқдиҳанда анлоҳай. ба фаҳмидагӣ ма бояд Абдуразоқ бигем вая. барои номгузорӣ хайма камтар фикрҳои худам мана баён кардам. эҳтиёт кунед, ҳар як ном бояд маъно дошта бошад. яъне ки абду бандаи разоқ, бандаи аллоҳ. аз иҷосу бародара Абдуразоқ ном кунем ки имрӯз не албатта ин бегаҳ мо қатъи во хӯрдем. бисёр ваям як ҷавону далеру шуҷои ватанай. ваям ана мехоҳад ки мисол суҳбат кунад, мехоҳад ки ҳаққа ба ҳақдор бирасона. бо шӯҳратҷон вохӯрдам. не ки як вохӯрии ниҳоят безеб ки уҷада бояд мо хеле во намехӯрдан. ё хай шумо оли навора медуред тамошо мекунед дар сайтҳои интернетишон. ва мо шукронаи аллоҳи пок мегӯем ки ин ҳарду ҷавон бояд дигар ҳамихел наворҳое ки кӯчагиам бояд ҳамхелиён нашавад. иншоалло ё ваъда додам ки мо дигар хел наворҳо намекунем. албатта уҷа камтар нофаҳмӣ шид, камтар хел кашомокашӣ шид. хеле барои чӣ ино фақат бегаҳ ҳамин бегаҳӣ вай мекунанд. занг мезананд ҳамдигариш қатӣ мисол мегӯянд ки во бихӯрем бегаҳ, барои ки ҷои одам кам бошад, ҷое ки вай бошад ана ягон кас халал нарасонад. ва во мехӯранд, ҳамин хел во мехӯранд ки як ҷангу ҷанҷол мекунанд, ҳамин ҳамдигариш қатӣ шапоша мекунанд. ман дар байн мондам, мегӯям ки бачаҳо шумо бестен, як навори хуб кунед. не ишам лату кӯб мекунад. хай ду ҷавонай охи, хай ки мо ёра ҷавони ай сари мо гузаштаги хун дар ҷӯшан. ё ҳарду шербачаи ватанай, ҳардуш бовар кад. як ман Абдуразоқ қатӣ во хӯрдам. бисёр одами энергичнай, бисёр одами вай ҳасте ки ҳамин мега ҳаққа ба ҳақдор бутем. ман гуфтам ай бача, фақат ура як слаби точкаши ёфтам. гуфтам ки ай бача Абдуразоқ, мо меҳмоноем, меҳмона шумо хел чӣ мекунед? гӯ бобоҷон, мо хотири меҳмонияти чӣ вай намекунем. не ки Шӯҳрат нисбати ма рафторҳои дағалрафторӣ мекунад. ман гуфтам гӯш кунем, бестен як тормуз кунен охи, бестен иншоалло суҳбат мекунем, вай мекунем. гӯ ки ман ама душанбе рафтам, Шӯҳратҷон вай кард, қобилият нишон дод, ман мисол вай кардам. ина дидед хеле наворҳо паҳн шид. охирам инҷо омадай ман вай мекунам, дар меафтанд, ҳамдигараш қатӣ мечаспанд. барои ман гуфтам ки накунед. Абдуразоқ бисёр ман якум бошед қатӣ во мехӯрам. бисёр бачаи хуб, бачаи мефаҳмидагӣ, яке бисёр гизалай да. мега мара пас зад, манам видео кард, ман гирехтам, вай кардам. ҳозир мана бо видеоша тамошо мекунем. бо беҳтарин видео ман гуфтам ки тормуз кунед. гуфтам гӯш кун, ту ами зурат ба Шӯҳрат мераса? гуфт ки ман зурам агар ба Шӯҳрат нараса ку ман намегам. қаролу ғазаб, бисёр ғазабуш сахт. ман гуфтам гӯш кун, як расми тоҷиконае ки мегӯям ки майдон аз далер аст. ту розӣ ҳастӣ? гуфт ки бобоҷон, гуфт ман розӣ. мана қувозмоӣ мекунем. гуфт қувозмоӣ мекунем. барои ҳамин мана ё ба муваффақа омадан, иншоалло ба амри худо ё бояд оштӣ кунанд айру қонуни мисол майдон аз далер аст, бироянд қувозмоӣ кунанд. хеле панои файрод накунанд, як ҷода бирам дара часпанам дигариш. бо мегӯям чон хел мекунед? чо ту рӯз мисол рӯз намебиёд дар ҳамун мисол майдон, дар ҳамун ҷои кушод навор бигирем, вай бигирем. не мега вай Шӯҳрата бояд ма ягон вай кирда ки бара чӣ карда. уҷада албатта дар майдон кашу баркаш кунӣ, як минута вай мекунад. мега ки не, ман бояд қасма бигирам. мо хеле суҳбат кардем. Абдуразоқ бисёр инсони хуба, бисёр меҳмоннавозе, бисёр чия ваъда дод ки мо дигар хеле наворҳое ки
кучаги мисол занозан хаким медоне ки пушти экран чикилай ва як лаҳзаро ман инҷа ба ёд мебиёрам вақте ки мо рафтем вақти наворгирӣ бовар ки ку ма бо чӣ қадар меҳру муҳаббату нисбат ба ин ватан ба ин шермардони ватан мисол зиёду зиёдатар шид барои чӣ як ҷо рафтем мо ҳами одама кам бошада рафтуомад кам боша ки мисол ё бояд намай кунам во бихӯрана мо мисол навор бигирем ки вохӯрӣ ё чӣ хел мешавад ҳамин маҳалам омадан ҳамин ма бехабар будам бовар ки бехабар омадан часто як шапошап шид ки ман рафтем инҳоро халос кардам ҳамин маҳал шермардони ватан омадан аз чор тараф моро гуфтанд ки шумо чӣ кор кестен ҷанҷол кестен чӣ гапай чӣ хабаре ман гуфтам ки вай шӯҳраташ абдуразоқ ҳамё вохӯри ҳамёро мо вай кестем ба навор гуфтем ки рехтан намедум ки ҷо шудан ё саро кардан гӯ бобо ҳурмати эҳтиром мекунем тартиботи ҷамъиятро вайрон накунем гӯ мо ҳурмати эҳтиром мекунем шумо чӣ хел мисол навор мегирем чӣ хел манзароро мисол навор мегирем чӣ коре мекунем мо тарафдор не ки тартиботи ҷамъиятӣ бояд риоя шавад аҳсан ба ин шермардони ватан ки мисол ҳамаи қадамҳои мо ҳамаи нафасҳои мо зери назоратанд ки ин қадар мисол пешрафту тараққиёт ин қадар гургуршукуфонӣ ин қадар ваё ҳастанд пешравӣ ҳастад дар мо шукронаи ин ватану ин миллату ин шермардои ватану ин аллоҳи бузург мекунем ки ба мо чунин ватану чунин миллату чунин сарварҳои ғамхору дилсӯз додагиай иншоалло ба амри худо дигар наворҳои кӯчагӣ намешавад фикр мекунам абдуразиқ бениҳоят мардаки меҳмондӯст бениҳоят бояд мо қатъи ина ки бод во бихӯрем мисол қатъи шӯҳратам во бихӯрен ё ҳар бишинан сари як пиёла чой маслиҳат кунанд бояд қувваозмоӣ кунанд қувваозмоиро ман мегӯям ки ин ягон хелчӣ нест қувваозмоӣ инҳо мисол дар зал мешавад дар гиҷо мешавад мисол ки хел мисол намояндаҳо қатъи чӣ мешавад ҳамин майдон аз далер аст шӯҳраҷонам мисол ба мара ҳамчун фарзанд ҳамчун наваса ҳамчун як шермарди ватан абдуразиқам ба ман ҳамчун як фарзанд ҳамчун як набера ҳамчун як шермарди ватан ман эҳтиром мекунам ҳар ду ба мара ягам не ки дар урфият мегӯям дар миллати тоҷики мо ки қувваозмоӣ қатъи мисол қуввоиро мисол шумо доваро мисол месанҷед мемонед ин кай мешавад иншоалло ба амри худо бо дар наворҳои оянда мо бо шумо мисол суҳбат мекунем ҳозир ман дар хуҷанди бостонӣ хайр тамошо карда гаштем бародаро видеои наворҳои минаин шӯҳраҷона қатъи ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар сайтҳои худшон мебирояд ман ҳамчун як холис ҳам мухлис ман омадам дар ҳамиҷа мисол байни ҳамё бояд як сулҳу салоҳ шавад як бародарӣ шавад як даст ба даст мисол дар паҳлӯи ҳамдигар бошад боқӣ дар паноҳи аллоҳи пок бошед зиндаву сарбаланду хонобод ҳозир бобо дар хуҷанди бостонӣ наворҳоро пайгирӣ кунем